ассалому алайкум бинандагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фатҳ аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи даставод дар даври сеюми лигаи якум ва биёед бибинем ки бозиҳо бо кадом натиҷаҳо дар ин давр ба анҷом расиданд. тамоми дастаҳои лигаи якум қабл аз оғози бозиҳои даври сеюм дар даври муқаддамотии ҷоми Тоҷикистон бозӣ карданд. дастаҳои Сарои Камар, Равшани Кулуб, Равшани Зафаробод, Бархчӣ, Моҳир ва Эсхата тавонистанд ки ба рақибони худ пирӯз гардида ба даври якачниҳоии мусобиқа роҳ ёбанд. яке аз дастаҳои пешсафи ҷадвали лигаи якум тими Равшани Кулуб қабл аз даври сеюм дар ҳисоби худ 6 имтиёз дошт. ваҳдат дар сурати пирӯз гардидан ба дастаҳои пешсафи ҷадвал наздик мегардид, вале Равшан дар майдони хонагӣ хело ҳам бозии хуб нишон медиҳад. шогирдони маъруф Рустамов ин мавсим ҳадафи асосияшон баромадан ба лигаи олӣ аст. дар шаҳри Кулуб бозии Равшан ва ваҳдат хело ҳам ҷолиб сурат гирифт ки дар охир мухлисон шоҳиди 7 гол гардиданд. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба шаҳри Кулуб. дидори дастаҳои Равшани шаҳри Кулуб ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат то андозаи бозии марказии давр ба ҳисоб мерафт, зеро ин дастаҳо новобаста аз мавқеи ҷойгиршавиашон дар ҷадвали мусобиқоти лигаи якум дар ҳар бозӣ байни ҳамдигар натиҷаҳои ҷолибу ҷозиберо дар пай мемонанд. дар оғози бозии имрӯза низ футболбозони ҳарду даста пайдарпай ба дарвозаи ҳамдигар ҳуҷумҳо созмон дода имкониятҳои хуби голзаниро ба миён оварданд. нахуст дар дақиқаи 19-уми бозӣ дар ҷаримагоҳи меҳмонон футболбози дастаи Равшан Амирҷони Фаррухзод аз пой афтонида шуд ки дар ин ҳолат довари марказӣ бе ягон дудилагӣ зарбаи 11-метраи худ пеналти таъин намуд. дифогари канории дастаи Равшан Далер Шомуродов дар иҷрои ин зарба ба хатогӣ роҳ надода тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд ва ҳамин тариқ дастаи Равшан дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. бо гузарош шудани 7 дақиқаи дигар саидтараш дар дақиқаи 26-уми бозӣ боз ҳам дар ҷаримагоҳи дастаи меҳмонон нимҳимоятгари дастаи Равшан Шодӣ Муродов аз пой афтонида шуд ки дар ин ҳолат низ зарбаи ҷаримавии пеналти таъин гардид. имконияти ба дастомадаро боз ҳам Далер Шомуродов бар нафи дастаи Равшан анҷом дод ва голи дуюми дастаи хешро вориди дарвозаи рақиб намуд. зимнан бозигузории хеле ҷолиби соҳибони майдон имконияти нави голзаниро ба миён овард ки ин дафъа Саидхони Амрохон аз партофти ҳамдастаи худ Абдураҳмон Нозимов самаранок истифода намуда тӯбро бо сар вориди дарвозаи Ваҳдат намуд. то охири дидор дастаи Равшан боз чанд ҳолати дигари голзаниро созмон дод, вале қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 3-0 бар нафи дастаи Равшан анҷом пазируфт. дар оғози қисмати дуюми бозӣ дар дастаи Ваҳдат чанд футболбози эҳтиётӣ ба майдон оварда шуданд ва ҳамзамон таҳдидҳои голзанӣ дар назди дарвозаи Равшан бештар гардиданд. ҳамлавари канории дастаи Ваҳдат Самариддин Расулов дар дақиқаи 60-уми бозӣ баъди бархурди тӯб ба дарвозабони дастаи Равшан Рустам Ризоев голи аввали меҳмононро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. бо гузарош шудани 18 дақиқа аз бозӣ саидтараш дар дақиқаи 78-уми бозӣ дастаи Равшан баъди як бозигузории хеле ҷолиб ба задани голи чорум шарафёб гардид. голи мазкурро нимҳимоятгари такягоҳии дастаи Равшан Абдураҳмон Нозимов ба самар расонид. баъди ин гол аз ҷониби ситоди мураббиёни Равшан дар ҳайати даста як қатор футболбозон иваз карда шуда футболбозони ҷавон ба майдон оварда шуданд. дастаи Ваҳдат низ аз ин ҳолат хуб истифода намуд ва нахуст дар дақиқаи 82-юми бозӣ бо кӯшиши ҳамлавари даста Муҳаммад Абдураҳмонзода голи дуюми дастаи Ваҳдат ба самар расонида шуд. фишори дастаи меҳмонон дар ин ҳолат боз ҳам зиёд гардид ва дар дақиқаи 88-уми бозӣ Файзода Фирдавсӣ баъди хатои дарвозабони дастаи Равшан голи сеюми дастаи Ваҳдатро ба тури дарвозаи соҳибони майдон ворид кард ва ҳамин тариқ ҳисоби бозиро 4-3 намуд. дар 4 дақиқа изофашуда ҳарду даста имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале то андозае барои дастаи меҳмонон вақт кофӣ набуд ва барои дастаи Равшан бошад ҳисоби бозӣ то анҷоми вақт нигоҳ дошта шуд. дидори дастаҳои Равшани шаҳри Кулуб ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат бо ҳисоби 4-3 бар нафи дастаи соҳибони майдон Равшани шаҳри Кулуб анҷом пазируфт. хеле бозӣ суст буд. дар дуюм тайм мо чанд та кӯшиш кардем, 3 гол задем дар дуюм тайм. ман чӣ имконият доштем дар бозии имрӯза? дар ин бозӣ бисёр имкониятҳо доштем ки бо онро бозиро ғолиб шавем. хай ин бозӣ хеле бозӣ зур шид. хай ин спорт ҳеҷ кана медона ки мебра ки бой мекард.
дастаи ваъда дастаи хуб аст. хеле ки дидем бозӣ қисми аввал бачаҳо бозӣ нағз нишон доданд ки ҳисоб 3-0 буд. Дар қисми дуюму камтар тағйиротое кардем ки аз удаи бозӣ бачаҳо хай камтар набаромаданд. Не ки бозӣ нағз буд. Бозам бозӣ ваъдат қисми дуюм дар бозӣ хуб нишон дод ки контру ҷумои нағз кард, гол зад, бозира чӣ кард. Хай аз ҳамада чиш ғолиб омада, не мо ғолиб омад. барқчӣ ва ҳосилот ду дастае ки то даври сеюм соҳиби имтиёз нагардида буданд ва дар ин давр рақиби футболбозони шаҳри ҳисор тими ҳулбук буд. ҳулбуки ноҳияи восеъ дар даври дуюм бо ҳисоби 1-2 дар майдони худ аз Равшани Клуб мағлуб гардид. дар ҳафти бозӣ бо ҳулбук барқчӣ бо натиҷаи 4-1 ноком шуда истода буд ва тавонист ки ҳисобро 3-4 намояд. аммо барои баробар кардани ҳисоб фурсат пайдо нашуд ва бозӣ бо ҳисоби 3-4 ба фоидаи ҳулбук хатм гардид. сароикамар баъди он ки бо ҳисоби 6-2 дар даври аввал аз Равшани Клуб ноком гардид, дар ду даври охир бошад даста мағлуб намешавад. дар даври қаблӣ футболбозони ноҳияи 5 бо ҳисоби минималӣ барқчиро ноком намуданд. дар даври сеюм сароикамар дар сафар тавонист ки моҳиро бо ҳисоби 5-2 мағлуб карда ба зинаи чаҳоруми ҷадвал барояд. эсхата қабл аз рақобатҳои даври сеюм дар зинаи якум қарор дошт. айни ҳол ду даста Равшани Клуб ва эсхата тимҳои пешрафи мусобиқа ҳастанд. аллакай мухлисон мунтазири бозии байнихудии ин ду тим ҳастанд. эсхата тавонист ки дар майдонаш дар дерби вилояти Суғд Исфараро ноком созад. аммо бо сабаби беҳтар будани таносуби тӯбҳо Равшани Клуб дар зинаи якум қарор дорад. агар тими эсхата Исфараро бо ҳисоби бузург мағлуб мекард, пас даста ба зинаи якуми ҷадвал мебаромад. Есть, давай, ошибка. Веда побраться три поля.
аз оғози чемпионат маълум аст ки Шоҳмансур ҳадафи асосияш ин боқӣ мондан дар Лигаи Якум аст. Дар ду даври қаблӣ Шоҳмансур ба дарвозаи худ 10 гол сар дод. хати ҳимояи тим хело заиф аст. Дар ин давр даста бо ҳисоби 3-1 аз тими Ҳосилот мағлуб гардид. дар доираи даври рақобатҳои сеюми Лигаи Якуми мамлакат дастаҳои Ҳосилоти Фархор ва Шоҳмансури Душанбе бо ҳам рақобат карданд. ин ду дастае ки дар ҷадвал дар даврҳои аввал на он қадар муваффақ буданд ва дар ҷадвал мавқеъҳои хуб поёниро ишғол мекарданд. ин давр барои ба даст овардани имтиёзҳои аввалини худ мубориза бурданд. ёдовар мешавем ки дар ду даври гузашта ҳам дастаи Ҳосилот ва ҳам дастаи Шоҳмансур мағлуб шуда буданд аз рақибони худ. аммо ин давр ки бозӣ байни ҳардуи бошгоҳҳо баргузор шуд, дастаҳо барои ба даст овардани имтиёзҳо мубориза бурданд. дастаи Ҳосилот аз дақиқаҳои аввал пештафиро соҳиб шудан мехост, аммо дар ҷаримагоҳи дастаи Шоҳмансур чандин имконияте буд ки барои футболбозони мизбон бесамар ба анҷом расид. хусусан Нурулло Сидиқов, Эмомалӣ Алиҷон ва Исмоили Сомон, ин се футболбоз бисёрам фаъол буданд аз ҳайати дастаи Ҳосилот ва дар ҳуҷумҳои дастаи Ҳосилот бевосита нақши ин бозигарон дар рафти ҳамин рақобат дида мешуд. қабл аз ин бозӣ Ҳосилот ва Шоҳмансур ду дастаи зинаҳои 11 ва 12 Лигаи Якуми мамлакат буданд ва дар поёнтарин зинаҳои ҷадвал бидуни имтиёз қарор доштанд. дар нимаи аввали рақобат қоидаи бозӣ вайрон карда шуд нисбат ба бозигари дастаи Ҳосилот ва дастаи Шоҳмансур аниқтараш ва як имконияти хубе барои футболбозони дастаи хуб Шоҳмансур ба миён омад. аммо дар ҳамон лаҳзае ки бояд зарбаи ҷаримавӣ аввалан иҷро карда мешуд, қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва онҷо як футболбози дигар бодовар баҳс ҳам кард. зарбаро мебинем ки аз дарвоза болотар аз майдон берун мешавад ва Шаҳром Абдуллоев аз дастаи Шоҳмансур дар нимаи якуми рақобат бо корти зард ҷазо дода шуда аввалан ва баъдан бо корти сурх аз майдон хориҷ гардид ин футболбоз. акнун ба қисмати дигари рақобат менигарем ки футболбозони Ҳосилот кӯшиш мекунанд дар ҳамла қарор дошта бошанд ва бозигарони ин даста бисёрам рақобати арзанда нишон дода тавонистанд. умуман дар ҳамин рақобат футболбозони дастаи мизбон ба задани 3 гол даст ёфтанд ва Мирсалим Тоиров голи дастаи хуб Шоҳмансурро зада буд дар рафти рақобат. Исмоили Сомон дар дақиқаи 65 дар дақиқаи 22 Эмомалӣ Алиҷон ва Нурулло Сидиқов дар дақиқаи 9 рақобат аз ҳайати дастаи Ҳосилот ба задани гол даст ёфтанд дар рафти рақобат. голи Мирсалим Тоиров барои мо шумо нишон дода шуд ва ҳисоб 2-1 гардид пас аз голи Умаз. имконият барои футболбозони Шоҳмансур дар рафти рақобат зиёд шуд, аммо бозигарони дастаи Ҳосилот боз ҳам кори худро карданд ва то охири рақобат тавонистанд ки бартарии худро нигоҳ доранд, баъд ёне ки хуб то ҷои дастаи Шоҳмансур наздик буд ба баробар кардани ҳисоб. қоидаи бозӣ чунин ба назар мерасид ки дар дохили ҷаримагоҳ вайрон шудааст, аммо давари ин дидор чунин қарор баровад ки бояд зарбаи пеналти таъин карда нашавад дар ана ҳамин вазъияте ки ҳоло мо дар экранҳо дида истодаем онро. футболбозони Шоҳмансур фаъол шуданд нисбат ба қисмати аввал дар ҷараёни нимаи дуюм ва чандин фурсатҳои хуби дигарро ҳам доштанд ки ҳисобро баробар намуданд, баъд ёне ки ҳисоб 2-1 шуда буд, аммо муваффақ гашта наметавонистанд дар идомаи рақобат, чаро ки хатти дифои дастаи Ҳосилот бисёрам олӣ бозӣ мекард дар ҷараёни ҳамин дидор. пас аз ин рақобат дастаи Ҳосилот бо касби 3 имтиёз ба зинаи 9 баромад ва Шоҳмансур бошад дар қисмати поёнии ҷадвал бидуни имтиёз боқӣ монд. ҳоло фурсат дорем, мо рӯз то рӯз меҳнат карда истодаем ва натиҷаи хуб ва натиҷаи назаррас ба даст биёрем ва мухлисон ҳам аз мо розӣ бошанд. дар бозиҳои аз пеш омада мо кӯшиш мекунем ки бозиҳои хуб ва
натиҷаҳои назар аст ба даст биёрем. Бозии ғалабовар асосан Далер Умаров мо дар маркази майдон монда будем, ҳамчун диспетчер, таъмингар. Хоб Муҳаммадҷон Яқубовам нағз бозӣ кард. Баъд ай бозингарои эҳтиётӣ иваз кардем, санҷидем. Сомон Исроил бозии хуб нишон дод. Ба ҳар ҳол кӯшиш карда истодаем, ки мо ҳам аввалин дараҷа бояд аз мо мухлисон розӣ бошанд. равшани зафаробод аввалин имтиёзҳои худро дар мавсим дар даври гузашта ба даст овард. футболбозони ноҳияи Зафаробод бозии худро бо натиҷаи 2-2 бо Моҳир ба анҷом расониданд. Паншер бошад дар сафар аз Исфара ноком гардида буд. ҳар ду даста қабл аз оғози бозиҳои даври сеюм дар миёнаи ҷадвал қарор доштанд ва дар сурати пирӯз гардидан метавонистанд ки ба дастаҳои пешсаф наздик гарданд. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба бозии Паншер ва равшани Зафаробод. дар доираи бозиҳои чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум бошгоҳи Равшани Зафаробод ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхи сафар кард баҳри вохӯрӣ анҷом додан бо дастаи Паншер. қаблан дастаи Равшани Зафаробод ягон пирӯзӣ ба даст наварда буд. ин мавсимро бошгоҳе ки аввалин маротиба дар таърихи худ дар Лигаи Якуми мамлакат баромад мекунад бо бохт оғоз кард бо ҳисоби 1-2. онҳо дар сафар аз дасти Исфара шикаст хӯрданд. бошгоҳи Паншер бошад ки дар мавсими гузашта дар Лигаи олии мамлакат баромад мекард. дар даври аввал бо ҳисоби бузурги 6-0 тавониста буд ки Шоҳ Мансурро мағлуб намояд ва ин бозиро низ маъз бозингарони дастаи меҳмон, яъне бозингарони дастаи Равшани Зафаробод хубтар оғоз карданд. дар дақиқаи 11 пас аз гузариш аз канори рости майдон партофт анҷомда мешавад ба дохили ҷаримагоҳ ва Парвизҷон Деҳқонов голи аввали ин дидорро ба самар мерасонад. бояд гуфт ки дар даври гузашта бозингарони дастаи Равшан тавонистанд ки аввалин имтиёзи худро соҳиб шаванд бо натиҷаи мусовӣ вохӯрии худро ба анҷом расониданд ва вазъияти даста пас аз ду давр начандон хуб буд. дар дақиқаи 15 яъне бо гузории 4 дақиқа пас аз голи Парвизҷон Деҳқонов ҳисоб баробар мешавад. пас аз оне ки Дали Раҷабов бо сар зарба иҷро мекунад, дарвозабони дастаи Равшани Зафаробод имкон надошт ки ин зарбаро ҳам баргардонад. дар идомаи рақобат бояд гуфт ки бозӣ бо бартарӣ ва ҳуҷумҳои пайдарпайи тарафайн ҷараён гирифт. чӣ бозингарони Паншер ва чӣ бозингарони Равшани Зафаробод дар хатти ҳуҷум муваффақ буданд ва бояд гуфт ки ҳар ду дастаҳом то ба хотимаи қисми аввал имкон доштанд ки чанд маротибаи дарвозаи якдигарро рахна намоянд, аммо ин кор танҳо дар дақиқаҳои охирини қисми якум иттифоқ афтод. қабл аз он бошад вақте ки бозингарони Паншер ҳуҷум мекарданд як маротиба ту ба тир дарвозаам бархӯрда буд ва ин ҳолатҳо мутаассифона аз мадди назари наврбардорон дур морданд. ба ҳар сурат дар қисмати ҷамъбастӣ ин рақобат Рустам Назаров аниқтараш дар дақиқаи 72 голи дастаи худро ба самар мерасонад ва ҳамин дидор бо ҳисоби 2-2 ба анҷом мерасад. беҳтарин бозингар дар майдон Бахтиёр Зарипов эътироф шуд ва ҳамин тариқ ҳар ду дастаҳо соҳиби як имтиёзӣ гаштанд. бояд гуфт ки то ҳол дастаи Равшан ягон бор натавонист ки 3 имтиёзро соҳиб шавад. бинандагони арҷманд, акнун биёед назар мекунем ки дар ҷадвали мусобиқа пас аз даври сеюм дастаҳо дар кадом мавқеъҳо қарор доранд. бозиҳои даври чаҳоруми Лига Якум бошад рӯзҳои 16 ва 17 июл баргузор мегарданд. таваҷҷӯҳ кунед ба рӯйхати бозиҳо. дар ҳамин ҷо барномаи фатҳ ба анҷом мерасад. шуморо дар охири барнома мегузорем бо беҳтарин голҳои давр. хайр.